ассалому алайкум янагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии таҳлилии Тоҷикистонро бо натиҷагирӣ аз муҳимтарин рӯйдодҳо ва раванди татбиқи ҳадафҳои стратегӣ дар мамлакат манзури шумо мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Фахриддин Муҳаммад Юсуф сароғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати муҳимтарин гузоришҳо. натиҷаҳои мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Сенати ҷумҳурии Қазоқистон Маулен Ашимбаев дар шаҳри Душанбе баррасии маҷмӯи масъалаҳои ҳамкориҳои шарикӣ ва робитаҳои байнипарламентӣ байни Тоҷикистону Қазоқистон, сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба Туркманистон ва натиҷаҳои он, озмоиши нерӯи ҷисмонӣ дар рақобати ҳадафнок, иштироки фаъолонаи зиёда аз 45 000 нафар дар дави миллӣ ва веломарафон, шиори ягона муаррифӣ шуд. солҳои рушди саноат ва татбиқи нақшаҳо дар ин самт, рушди саноати сабук ва дурнамои он. наздики 500 коргоҳу корхонаи дузандагӣ фаъол буда, дар онҳо 11 000 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин ҳастанд. нишондиҳандаҳои рушди саноат дар вилояти Соғ, раванди бунёди корхонаҳо ва таҳкими низоми содироти маҳсулот, аҳамияти ташаббусҳои минтақавию байналмилалии Тоҷикистон ва ҳамовозии ҷомеаи ҷаҳон, омодагиҳо ба ҳамоиши сатҳи баланд. ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлатҳои хориҷӣ дар заминаи ҳадафҳои созанда густариш меёбанд. Бо чунин мақсад робитаҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ ва иртиботи байнипарлумонӣ рӯзи 13 май дар мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Сенати ҷумҳурии Қазоқистон Маулен Ашимбаев ки бо даъвати раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо сафари расмии ҷавобӣ ба Тоҷикистон ташриф оварда буд муҳокима гардид. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи васеъ масъалаҳои ҳамкории ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки рушди муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистону Қазоқистон самти афзалиятноки сиёсати хориҷии давлати мо буда ба анъанаҳои деринаи дӯстӣ, ҳусни тафоҳум ва дастгирии ҳамдигар асос ёфтаанд. аз робитаҳои ду кишвар бахусус муколамаи боэътимоди сатҳи олии сиёсӣ ва ҳамкории созанда изҳори қаноатмандӣ карда шуд. таъкид гардид ки Қазоқистон яке аз шарикони асосӣ дар сохтори тиҷоратии хориҷии кишвари мо мебошад ва гардиши мол соли гузашта қариб 30% афзуда ба зиёда аз $1 миллиард амрикоӣ расидааст. дар мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин ба таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаҳои фарҳангию гуманитарӣ ва маориф таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. дар самти ҳамкории ду кишвар дар чорчӯби ташкилотҳои минтақавию байналмилалӣ масъалаи таъмини амният дар минтақа баррасӣ гардида ҷонибҳо атрофи масъалаҳои мубрами минтақавию глобалӣ аз ҷумла қазияи Афғонистон мубодилаи афкор намуданд. дар доираи сафари расмии раиси Сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон Маулен Ашимбаев музокироти васеъи ҳайатҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон доир гардида зимни он маҷмӯи масъалаҳои ҳамкориҳои шарикӣ ва робитаҳои байнипарламентӣ байни ду кишвари дӯст баррасӣ шуданд. дар доираи барномаи сафари расмии раиси Сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев дар ҷумҳурии Тоҷикистон музокироти васеъи ҳайатҳои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон доир гардида зимни он маҷмӯи масъалаҳои ҳамкориҳои шарикӣ ва робитаҳои байнипарламентӣ байни ду кишвари дӯст баррасӣ гардиданд. дар оғози мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ раиси Сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаевро ба ҷумҳурии Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. изҳори қаноатмандӣ карда шуд ки муносибатҳои байнидавлатии муосири Тоҷикистону Қазоқистон тавассути саъю талоши роҳбарони ду давлат сатҳи шарикии стратегиро касб намудаанд. заминаи васеъи шартномавию ҳуқуқӣ ва муколамаи доимии сиёсӣ аз ҷумла дар сатҳи парламентҳо ба ин раванд мусоидат намуданд. дар рафти музокирот вазъи кунунии робитаҳои байнипарламентӣ ва дурнамои рушди муносибатҳои ҳамкорӣ бо Сенати парламенти Қазоқистон дар ҳошияи баргузор гардидани нахустин ҷаласаи комиссияи доимуамалкунандаи ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон ба таври муфассал муҳокима карда шуд. ҷонибҳо ба рушду густариши муносибатҳои байнидавлатӣ дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва ҳарбиву техникӣ табодули
назар карданд. дар ин зимн муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи ҷониби Қазоқистонро ба тавсияи ҳамкориҳо дар бахшҳои сармоягузорӣ, амалигардонии лоиҳаҳо дар минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон ва мусоидат ба таъмини иҷрои саривақтии қарорҳои Комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ҷалб намуданд. дар робита ба мавзӯи таъмини амнияти минтақавӣ ва суботу оромӣ, идомаи ҳамкории босамари кишварҳо дар самти таҳкими иқтидори мудофиавӣ зарур шуморида шуд. таъкид гардид ки ҷониби Тоҷикистон ба ҳамкориҳо бо парламенти Қазоқистон дар чаҳорчӯби робитаҳои бисёрҷониба, хусусан Ассамблеяи байнипарламентии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Ассамблеяи парламентии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, инчунин Иттиҳоди байнипарламентӣ ва Ассамблеяи парламентии Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо аҳамияти хоса дода ҷонибдори тақвият бахшидани онҳо мебошад. изҳори боварӣ карда шуд ки сафари расмии роҳбарияти Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мулоқоту музокироти дуҷониба барои таҳкиму густариши муносибатҳои дӯстона ва мутақобилан судманди байни давлатҳо нақши муносиб мегузорад. баъд аз музокироти ҳайатҳои васеъ, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев мулоқоти хоса анҷом доданд. дар мулоқот ҳолат ва дурнамои муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистону Қазоқистон дар самтҳои афзалиятнок ва ҳамзамон робитаҳои байнипарламентӣ баррасӣ шуд. ҷонибҳо аз рушди бемайлон ва густариши маҷмӯи ҳамкории дӯстонаву шарикии стратегӣ ва равобити байнипарламентии Тоҷикистону Қазоқистон изҳори қаноатмандӣ намуданд. зимни баррасии ҳолати робитаҳои байнипарламентӣ оид ба фаъолияти палатаҳои болоии парламентҳои Тоҷикистон ва Қазоқистон дар доираи ҳамкории минтақавию байналмилалӣ табодули афкор карда шуд. масъалаҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату иқтисод, маорифу фарҳанг ва низомиву амниятӣ аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот маҳсуб ёфта, ҷонибҳо аҳамияти фаъолияти пурсамари Комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва баргузории ҷаласаи якуми Комиссияи доимии ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллӣ ва Сенати парламентро махсус таъкид намуданд. нимаи аввали рӯзи 16 май дар шаҳри Душанбе бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев ҷаласаи якуми Комиссияи доимӣ оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон доир гардид. дар ҷаласа аъзои комиссия аз ҷониби Тоҷикистон ва Қазоқистон, инчунин кормандони масъули дастгоҳҳои Маҷлиси Миллӣ ва Сенати парламент иштирок намуданд. дар оғози ҷаласа раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев бо сухани ифтитоҳӣ баромад карданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирокдорони ҷаласаи нахустини Комиссияи доимӣ оид ба ҳамкории Маҷлиси Миллӣ ва Сенати парламентро шодбош гуфта, баргузории онро дар самти рушду таҳкими ҳамкориҳои судманд байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қазоқистон муҳим арзёбӣ намуданд. баъди суханони ифтитоҳии роҳбарони ҳайатҳо, маросими ба имзорасонии харитаи роҳ оид ба рушди ҳамкории байнипарламентии байни Маҷлиси Миллӣ ва Сенати парламент барои солҳои 2023-2024 доир гардид. ҳафтаи сипаришуда дар низоми ҳамкориҳои дуҷонибаи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлатҳои дорои муносибатҳои стратегӣ дастовардҳои нав ба қайд гирифта шуд. хоса дар заминаи сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ки рӯзҳои 11 ва 12 май ба Туркманистон сурат гирифт, масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ ва густариши робитаҳои мутақобилан судманд байни Тоҷикистону Туркманистон дар шаҳри Ашқобод зимни мулоқоти дуҷонибаю бисёрҷониба баррасӣ шуд. гузориш оид ба натиҷаҳои сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба Туркманистон. дар фурудгоҳи байналмилалии Ашқобод раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро роҳбарияти халқ маслиҳати миллӣ, генгеши Туркманистон ва дигар намояндагони расмӣ истиқбол гирифтанд. худи ҳамин рӯз дар Девони халқ маслиҳатии Туркманистон мулоқоти раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси халқ маслиҳатии миллӣ, генгеши Туркманистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимуҳаммедов доир гардид.
дар оғози мулоқот раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ муҳтарам гурбангулӣ бердимуҳамедовро ба муносибати оғози фаъолият ба ҳайси раиси халқ маслиҳатии миллии генгеши туркманистон муборакбод намуда паёми шодбошии бародарона ва таманиёти неки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро расониданд. таъкид шуд ки имрӯзҳо раванди рушди бо муваффақияти муносибатҳои шарикии стратегии тоҷикистон ва туркманистон дар ҳама арсаҳои ҳамкорӣ маҳз ба шарофати иродаи сиёсии роҳбарияти олии ду кишвар ҷараён дорад. муҳтарам рустами эмомалӣ изҳори итминон намуданд ки бо саъю талошҳои муштарак сатҳи ҳамкориҳои байнипарламентии ду кишвар низ ба сатҳи шарикии стратегӣ расонида мешавад. дар вохӯрии дурнамои робитаҳои байнипарламентӣ ва рушди муносибатҳои ҳамкорӣ бо халқ маслиҳатии миллии генгеши туркманистон инчунин ҷанбаҳои муҳими ҳамкории ду кишвар дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ, нақлиётиву транзитӣ, фарҳангиву гуманитарӣ ва масъалаҳои дорои аҳамияти байналмилалию минтақавӣ баррасӣ гардид. бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки ҳаҷми гардиши мол дар соли 2021 нисбат ба солҳои пешин 3 маротиба афзоиш ёфта, ин тамоил дар соли ҷорӣ низ нигоҳ дошта шудааст. дар ин ҷода баланд бардоштани самаранокии кори комиссияи муштараки байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва илмиву техникӣ аз масъалаҳои афзалиятдор ҳисобида шуд. ҳамчунин қайд карда шуд ки дар бахшҳои энергетика, нақлиёт ва саноат пешравиҳои назаррас ба мушоҳида мерасанд. ҷиҳати густариши робитаҳои фарҳангиву гуманитарӣ пешниҳод гардид ки миқдори бурсияҳои таълимӣ аз ҳарду ҷониб зиёд карда шуда масъалаи ташкили рӯзҳои фарҳанги туркманистон дар тоҷикистон дар вақтҳои наздик мавриди баррасӣ қарор дода шавад. дар робита ба ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозии муштараки мавқеъҳо доир ба масъалаҳои мубрами минтақавию байналмилалӣ аз ҷумла дар доираи созмони милали муттаҳид, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ғайра изҳор гардид ки тоҷикистон ташаббуси роҳбарияти туркманистонро оид ба таҳияи стратегияи созмони милали муттаҳид ки ба татбиқи чораҳои энергетикаи камкарбон нигаронида шудааст дастгирӣ менамояд. вобаста ба вазъи нооромии аксар кишварҳои минтақа таъкид гардид ки тамоили мураккабшавии вазъи сиёсӣ ва иҷтимоию иқтисодӣ инчунин таҳкимёбии мавқеи гурӯҳҳои мухталифи террористиву экстремистӣ ташвишовар аст. дар чунин вазъият ҷонибҳо ҳамоҳангсозии тадбирҳои амниятиро барои муборизаи муштарак алайҳи таҳдидҳои глобалии имрӯза ба монанди терроризм, экстремизм, ҷинояткории муташаккили фаромилӣ аз ҷумла муомилоти ғайриқонунии маводи нашоовар зарур шумориданд. дар ҳошияи сафари расмии худ дар туркманистон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо раиси маҷлиси миллии генгеши туркманистон гулшат мамедова мулоқот намуданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои афзалиятноки рушди ҳамкории дуҷониба аз ҷумла тавсеяи робитаҳои байнипарламентӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. ҷонибҳо изҳори қаноатмандӣ намуданд ки ҳамкориҳои судманди байнипарламентӣ ба густариши муносибатҳои дӯстонаи мардуми ду кишвар мусоидат менамоянд. зимни мулоқот дар атрофи дигар масъалаҳои афзалиятдори дуҷониба мубодилаи афкор анҷом дода шуд. сипас дар маркази ҳамоишҳои шаҳри ашқобод ҷаласаи якуми форуми байнипарламентии давлатҳои осиёи марказӣ ва федератсияи Россия ҳамкории байнипарламентӣ ҷузъи ҷудонопазири муносибатҳои байнидавлатӣ ки бо ташаббуси раиси халқ маслиҳатии миллии генгеши туркманистон президенти собиқи ин кишвар гурбангулӣ бердимуҳамедов даъват гардидааст ба кори худ оғоз бахшид. нахуст дар форум раиси халқ маслиҳатии миллии генгеши туркманистон гурбангулӣ бердимуҳамедов ва раиси шӯрои федератсияи маҷлиси федералии федератсияи Россия Валентина Матвиенко бо суханони ифтитоҳӣ баромад карданд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ҳамоиши мазкур иштирок ва суханронӣ намуданд. муҳтарам рустами эмомалӣ зимни суханронии худ таъкид карданд ки ҳамкориҳои парламентҳои миллӣ дар қолаби осиёи марказии Россия дорои аҳамияти муҳим буда барои таҳкими минбаъдаи робитаҳои мутақобилаи кишварҳои мо мусоидат менамояд. инчунин дар форум роҳбарони ҳайатҳои парламентии кишварҳои осиёи марказӣ иштирок намуданд. пас аз анҷоми қисмати тантанавии форум маросими ба имзорасонии ҳуҷҷатҳои дуҷониба баргузор гардид. зимни он раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва раиси халқ маслиҳатии миллии генгеши туркманистон гурбангулӣ бердимуҳамедов созишнома оид ба ҳамкорӣ байни маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва халқ маслиҳатии миллии генгеши туркманистонро ба имзо расониданд.
12 май дар ҳошияи сафари расмӣ дар Туркманистон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалиро президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳаммедов ба ҳузур пазируфтанд. дар оғози мулоқот раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ президенти тозаинтихоби Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳаммедовро бинобар ба ин маснади олӣ интихоб гардиданашон табрик гуфта паёми шодбошии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Сердар Бердимуҳаммедов расониданд. дар мулоқот маҷмӯи васеи масъалаҳои афзалиятноки ҳамкории Тоҷикистон ва Туркманистон аз ҷумла дар соҳаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва гуманитарӣ баррасӣ карда шуда, нақши робитаҳои байнипарламентӣ дар рушду тавсияи муносибатҳои дуҷониба муҳим арзёбӣ гардид. таъкид шуд ки муносибатҳои дӯстонаи байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон дар заминаи санадҳои меъёрии ҳуқуқи рушдёфта, Туркманистон ба тадриҷ ба яке аз шарикони муҳими иқтисодии хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон табдил меёбад. зимни мулоқот ҳамчунин ба густариши ҳамкориҳо дар соҳаҳои энергетика ва сӯзишворӣ, нақлиёту коммуникатсия, саноату кишоварзӣ, аз ҷумла коркарди пурраи пахта то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ, инчунин маориф ва фарҳанг таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. бо мақсади мусоидат ба таҳкими робитаҳои фарҳангӣ пешниҳод гардид ки солҳои 2022-2023 рӯзҳои фарҳанги Туркманистон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва гузаронида шавад. аснои суҳбат доир ба масоили ҳамкории ду кишвар дар бахшҳои сиёсӣ, аз ҷумла дар атрофи вазъи сиёсии минтақа ва ҷаҳон мубодилаи афкор карда шуд. дар фарҷоми мулоқот муҳтарам Рустам Эмомалӣ президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳаммедовро аз номи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои анҷом додани сафари расмӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват намуданд. даъват бо хушнудӣ пазируфта шуд. ҷумҳурии тоҷикистон дар баргузор намудани чорабиниҳои сатҳи баланди сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ таҷрибаи бой дорад. бо такя ба пешоҳангиҳои кишвари мо дар ҳалли мушкилоти умумибашарӣ ва минтақавию байналмилалӣ шаҳри Душанбе борҳо макони баргузории чорабиниҳо гардидааст. ҳафтаи сипари шуда низ дар шаҳри Душанбе боз як чорабинии муҳим ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар кори он роҳбарони мақомоти корҳои хориҷии кишварҳои иттиҳод иштирок карда масъалаҳои дар доираи рӯзномаи ҷаласаи муҳокимашавандаро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. аз ҷумла зимни нишаст ба таҷрибаи баргузории машваратҳо миёни вазоратҳои корҳои хориҷӣ дар заминаи иттиҳод баҳои баланд дода шуд. дар ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии Иттиҳоди давлатҳои мустақил 11 қарор ба имзо расид. мавриди зикр аст ки ҷаласаи навбатии шӯрои вазирони корҳои хориҷии Иттиҳоди давлатҳои мустақил 13 октябри соли ҷорӣ дар шаҳри Нурсултон ба нақша гирифта шудааст. озмоиши нерӯи ҷисмонӣ рақобати ҳадафнок барои тайин намудани масофа ва расидан ба зинаи ифтихорӣ. имсол низ рӯзи дави миллӣ бо иштироки фаъоли сокинону меҳмонони пойтахт бо рӯҳияи нек гузаронида шуд. рӯзи дави миллӣ ки ҳамасола моҳи май баргузор мегардад, аз оммавӣ шудани ин чорабинии варзишӣ дарак медиҳад. имсол дар мамлакат дави миллӣ ва ҳам веломарафон баргузор гардид. дар ин замина дар дави миллӣ зиёда аз 45 000 нафар, аз ҷумла 17 520 нафар бонувон ва дар веломарафон 1320 велосипедрон иштирок кард. гузориши хабарнигорони мо аз ҷараёни ин тадбири оммавии солимгардонӣ дар шаҳри Душанбе. дар маркази баргузории ин чорабинии муҳими варзиши шаҳри Душанбе дар мавзеи чорбоғ дӯстдорони дав ва махсус донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ва дигар ташкилоти идораҳои кишвар ҷамъ шуданд. имрӯз чуноне ки мо мебинем давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр шароитҳои мусоидро барои варзишгарон фароҳам овардааст ва инчунин чандин иншоотҳои варзишӣ дар шаҳри Душанбе сохта ба истифода доштаанд ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки ин дав барои мардами тоҷик ва варзишгарони тоҷик бисёр як аҳамияти беҳтарин дорад. намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи кор бо ҷонбарони варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар оғози чорабинӣ изҳор доштанд ки варзиш омили муҳими сиҳати инсон ва тақвиятбахши иттиҳоду дӯстӣ байни одамон мебошад. дар маркази асосии ин чорабинии шаҳри Душанбе беш аз 20 000 сокинони пойтахт дар мавзеи чорбоғ ҷамъ шуданд. агар сафи иштирокчиёнро аз соли 2007 дар ин чорабинии варзишӣ ҳисоб кунем ба наздики 1 миллион мерасад. дар ин чорабинии муҳими сол намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони вазорату кумитаҳои давлатӣ, ҳайати устодону шогирдони муассисаҳои олию миёнаи таълимӣ ва ҳаводорони ин намуди мусобиқаи сабуки варзиш ширкати фаъолона доштанд ки
дар чунин фазо ҷараён гирифтани ин намуди мусобиқа агар аз тарғиби ҳаёти солим бошад, аз ҷониби дигар тарғиби барнома ва стратегияи соҳаро ки аз ҷониби роҳбарияти олии мамлакат роҳан дода шудааст амалӣ мегардад. соати 8 то наврӯзгоҳ дар масофаи 3,5 километр марафони велоспоронӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ беш аз 1000 нафар дӯстдорони дучархаронӣ ва ҳам варзишгарони касбӣ бо велосипедҳои тамғоҳои гуногун аз мактабҳои таълимоти ҳамагонӣ ва мактабҳои олӣ дар ин мусобиқа иштирок карданд. бани мардон донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон шоҳрух умарзода аввалин шуда ба марра расида ғолиби ин чорабинии бошкӯҳи дучархаронон шуд. соати 8 расо дар шаҳри душанбе дави миллӣ бо як шукӯҳ шомати хоса оғоз гардид. мусобиқа аз мавзеи чорбоғ шурӯъ шуда тавассути хатсайри шоҳрои соҳили дарёи варзоб душанбе то наврӯзгоҳи пойтахт идома ёфт. дар мусобиқа 45 000 дӯстдорони дав иштирок карданд ки 17 520 нафарашонро бонувон ташкил мекунанд. сабқа дар масофаи 5 ва 10 километр новобаста ба синну сол аз навраси 7 сола сар карда то пири 70 сола иштирок карданд. мусобиқа бо мақсади ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби бештари ҷавонони наврасон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим гузаронда шуд. баъди ба даст овардани истиқлолият дар мамлакат, муносибат ба варзиш ҳамчун мактаби бузурги тарбия ва воситаи муҳими маърифкунандаи давлату миллат мазмуну моҳияти тоза пайдо кард. солҳои охир бахшида ба рӯзҳои таърихӣ ва идҳои умумихалқиву ҷашнҳои миллиамон дар шаҳр ноҳияи мамлакат мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ баргузор мегарданд ки дар онҳо мардумони зиёд бахусус ҷавонон наврасон фаъолона ширкат варзида ҳунар ва моҳорати хешро нишон медиҳанд. аз ҷониби кумитаи кор бо ҷонон варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва зерсохторҳои он зиёда аз 400 чорабиниҳои варзишӣ, чемпионатҳо, мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва минтақавӣ гузаронда шуданд. мусобиқа аз мавзеи чорбоғ шурӯъ шуда тавассути хатсайри шоҳрои соҳили дарёи варзоб душанбе то наврӯзгоҳи пойтахт дар масофаи 10 километр идома ёфт. донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон зӯршоҳ наҷмиддинов моҳорати баланд нишон дода аввалин шуда ба марра расида чемпиони дави миллӣ дар соли 2022 гардид. дар ин дави миллӣ яъне ки ба рӯзи ҷавонон рост меояд иштирок карда тазаввури ҷои аввал гаштам ва мехоҳам ки боз тамринҳои худро зиёд карда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ осиёӣ ва дигар мусобиқаҳо иштирок варзам то ин ки сазовори ҷои аввал гардам, парчамбардори ҷумҳурии тоҷикистон гардам. мақоми дуввумро аҷитон давлат ва аз шаҳри душанбе ба даст овард. ҷои сеюмро бошад донишҷӯи дигари донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон худойбердӣ Алиназаров ишғол карданд. якум бора ки дави миллӣ иштирок кардем, ҷои сеюм ишғол кардем. нақша дорем ки бо мусобиқаҳои пештар бирем, мусобиқаҳои калон дар ҷумҳуриявиё да баромад кунем ва ҷо бигирем. болоравии мавқеи варзиш чун асоси пешравии ҷомеа гардидааст. солҳои охир нақши варзиш дар беҳбудии саломатии инсон рӯз ба рӯз бештар мегардад. варзишҳои муосир имрӯзҳо доираи васеъи фанҳо ва самтҳои мухталифро ифода мекунад ки ҳар яки онҳо хусусиятҳои худро дороанд. ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳи истифодаи мақсадноки захираҳои мавҷуда, татбиқи босамари барномаҳои соҳавӣ ва бунёду барқарор кардани корхонаҳои саноатӣ талош менамояд ки рушди истеҳсоли маҳсулоти ватаниро дар мамлакат пурра таъмин ва содироти онро ба хуруҷи кишвар бештар намояд. раванди босуръати саноатикунонӣ ва татбиқи 5-солаи рушди минбаъдаи саноат имконият фароҳам месозад ки соҳаи саноат ба маротиб рушд ёфта сатҳи зиндагии аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. дар оғози соли 2022 дар мамлакат дар доираи 5-солаи рушди саноат тадбирҳои назаррас анҷом дода шуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ тавассути бунёди корхонаҳои нави саноатӣ афзоиш ёфтааст. имрӯз дар заминаи шароиту имконоти мавҷудаи иқтисодӣ ба рушди саноати сабук афзалияти бештар дода мешавад ва тавассути бунёди корхонаву коргоҳҳои муосири дузандагӣ ҷойҳои нави корӣ таъсис мегарданд. имрӯз беш аз 11 000 нафар занону духтарон дар коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ фаъолияти пурсамар дошта дар рушди истеҳсолоти ватанӣ саҳми назаррас мегузоранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши зоиршоҳи тағоимурод. дузандагӣ ҳунари қадима ва камхарҷу сердаромад. ба ин касб занону духтарон завқи беандоза доранд.
ҷиҳати рушди ин самти фаъолияти соҳаи саноати сабук дар деҳаҳои дурдаст ва марказҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат коргоҳу корхонаҳои нави дузандагӣ бунёд гардида сокинон бо ҷойи кори мувофиқ ва маоши хуб таъмин ҳастанд. зиёда аз 60% маҳсулоти дӯзандагӣ дар кишвар истеҳсолшуда ба хориҷи кишвар содирот мегарданд. маҳсулотҳои шим, нимшим, куртаҳо аз матои пахтагин ва матои ҷинс, либосҳои варзишӣ, маҳсулотҳои кӯдакона содирот карда мешаванд. бо амалӣ гардидани тадбирҳои бузурги созандагӣ то имрӯз дар вилояти хатлон 126 коргоҳу корхонаи дӯзандагӣ бо таъсиси 3202 ҷойи корӣ, вилояти суғд 183 корхона бо 4008 ҷойи корӣ, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 26 корхона бо 455 ҷойи корӣ, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 53 корхона бо 983 ҷойи корӣ ва дар шаҳри Душанбе 42 коргоҳу корхонаи дӯзандагӣ бо таъсиси 2924 ҷойи корӣ мавриди истифода қарор дода шуд. мавзуна ниёзова имрӯз дар яке аз корхонаҳои дӯзандагии шаҳри Душанбе фаъолият менамояд. ӯ бар ивази фаъолияташ дар ин корхона маоши хуб гирифта зиндагиашро аз ин ҳисоб пеш мебарад. мо занони бонувони шаҳр миннатдории худро ба пешвои миллат ва раиси шаҳрамон мерасонем ки барои мо занони бонувон чунин корхонаи саноатиро ташкил намуданд ки мо имрӯз омада дар ин ҷо кор ва фаъолият дорем ва бо ҷои кори хуб бо ҳамаи шароитош муҳайё. ба мисли мавзуна ҳоло 11 000 нафар занону духтарон дар коргоҳу корхонаҳои дӯзандагии шаҳру ноҳияҳои мамлакат кор мекунанд. ман худ донишҷӯ ҳастам, дар баробари донишҷӯ буданам боз ба кор машғул ҳастам. мо метавонем дар баробари таҳсил карданамон боз ба кор машғул шавем. мо матоҳоро аз корхонаҳои матоъбарории Тоҷикистон дастрас намуда мувофиқи дархости мизоҷон онро тайёр кардан пешниҳод мекунем. 6 корхонаҳо ба самти коркарди нархи пахтаро то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ба роҳ мондаанд. вобаста ба бунёди 5 маҷмӯаи коркарди нархи пахта то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ дар 5 соли оянда, яъне дар доираи эълон гардани солҳои рушди саноат корбарӣ идома дошта, айни замон лоиҳаи пешакии бунёди чунин маҷмӯаҳо ва интихоби минтақаҳо амалӣ шудааст. корхонаҳои дӯзандагии Тоҷикистон имрӯз қисми зиёди талаботи аҳолиро бо сару либоси тиббӣ, ҳарбӣ ва дигар номгӯи маҳсулот таъмин менамоянд. бо назардошти муҳимияти ин масъала танҳо дар ин самт дар 4 моҳи соли 2022 беш аз 10 коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ бунёд гардид. дар ноҳияи мо низ коргоҳи дӯзандагӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд ва дар коргоҳи мо зиёда аз 40 нафар занҳои ҳунарманд ба кор таъмин шуданд. коргоҳи мо бо технологии муосир муҷаҳҳаз гардонида барои дӯзандаҳо шароити хуб фароҳам оварда шудааст. то ин ҷониб ман ҷои кор надоштам. баъд аз кушода шудани ин сехи нав ба ҷои кор ман таъмин гардидам. ҳукумати мамлакат тасмим гирифтааст ки дар доираи ҳадафи чоруми стратегӣ ва 5-солаи ояндаи рушди саноат тавассути бунёди корхонаҳои азими истеҳсолӣ ва ворид намудани технологияи муосир ашёи хоми ватаниро дар дохили ҷумҳурӣ пурра коркард намуда маҳсулоти тайёрро дар баробари таъмини аҳолӣ ҳамзамон содирот намояд. мақсади асосии ҳукумати мамлакат аз ташкили коргоҳу корхонаҳои дӯзандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ин бо ҷои кор ва маоши мувофиқ таъмин намудани занону духтарон аст. дар заминаи мавҷуд будани шароити мусоид занону духтарони хонашин ҳунари дӯзандагиро аз худ менамоянд. омӯзиши касбу ҳунар дар коргоҳҳои дӯзандагӣ барои шахсони имконияташон маҳдуд ройгон мебошад. дар ин ҷо ман ҳама намуди армуғонҳоро ёд гирифтам. инчунин ба духтани костюмҳо машғул ҳастам. мехоҳам ки ҳамаи ин касбҳоро омӯзам ва дар ноҳияи Данғара ба ҷавонони дорои имконияташон маҳдуд ҳастанд ба онҳо биомӯзонам. дар ин ҷо шароитҳо барои ман фароҳам оварданд, инчунин кӯмаки молиявиам расонданд. дастгирии занону духтарони хонашин ва таъмини онҳо бо ҷои кори мувофиқ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошта тадбирҳои зарурӣ дар ин самт марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад.
ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон наздики 500 коргоҳу корхонаи дузандагӣ фаъол буда дар онҳо 11 000 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин ҳастанд. дар шаҳри душанбе ба мақсади бунёди коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ тадбирҳои бузург амалӣ гардид ва имрӯз беш аз 40 корхонаи дузандагӣ фаъол мебошад. корхонаи сифат саноат яке аз фаъолтарин корхона дар шаҳри душанбе маҳсуб ёфта дар самти таъмини сокинон бо ҷойи кор саҳми назаррас мегузорад. зоиршоҳи тағоимурод Баҳодири Қурбон барои барномаи иттилоотию таҳлилии Тоҷикистон. рушди саноат барои таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои кори, баландбардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он замина мегузорад. саноати кунунӣ бо сурати мамлакат ҳадафи чоруми стратегия қабул гардида то соли 2030 то ба 22% расонидани ҳиссаи саноатро дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ пешбинӣ менамояд. шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дорои захираҳои имкониятҳои зиёд буда дар ин замина нақшаву лоиҳа ва иқдомҳо амалӣ мешаванд. дар доираи солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат дар вилояти Суғд таъсису бунёди 700 корхонаву коргоҳҳои саноатӣ ба нақша гирифта шуда дар доираи иқдомҳои созанда аввалин тадбирҳо бо ояндабинии иҷро ва вусъат меёбанд. шарҳи Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ аз вилояти Суғд. дар вилояти Суғд баҳри истифодаи захираҳои имкониятҳои рушди соҳаи саноат нақшаҳои ояндабинона таҳризӣ ва амалӣ мешаванд. иқдомҳои таъсису бунёди корхонаҳои коргоҳҳои нави саноатӣ, истифодаи иқтидорҳои мавҷуда ва таъмини рушди саноат бо пазироии иқдоми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ солҳои рушди саноат эълон гардидани солҳои 2022-2026 аз ҷониби аҳли ҷомеа ва намояндагони соҳибкорию саноат, масъулону мутахассисони соҳа вусъат дода мешавад. дар вилояти Суғд иқтидорҳои бузурги саноатӣ, потенсиали бузурги кадрӣ, захираҳои калони ашёи хом ва дигар имкониятҳои фарох мавҷуд буда баҳри рушди саноати ҷумҳурӣ санъатчиёни вилоят маҷмӯи тадбирҳоро амалӣ намуда истодаанд. дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои 4 соли рушди саноат солҳои 2022-2026 нақшаи таъсису бунёди беш аз 705 корхонаҳои коргоҳҳои саноатӣ бо таъсиси беш аз 44,1 ҳазор ҷойи корӣ таҳризӣ гардида идомаи тадбирҳои рушди иқтисодӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ, афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ивазкунандаи воридот ва афзун намудани ҳаҷми содироти маҳсулоти саноатӣ мебошад. дар вилоят давоми солҳои 2018-2021 424 корхона таъсис дода дар натиҷаи амалӣ карда шудани маҷмӯи тадбирҳо соли 2021 иқтидору ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ нисбат ба соли 2017 2,1 маротиба афзоиш дода ҳиссаи вилояти Суғд дар маҷмӯи умумии саноати кишвар ба 55% расид. солҳои охир рушди бо низоми санъати вилоят таъмин шуда истодааст. агар соли 2017ро санъатчиёни вилоят бо истеҳсоли 9,9 миллиард сомони маҳсулоти саноатӣ таъмин карда бошанд, ин сол ҳаҷми маҳсулоти саноати вилоят аз рӯи ҷанбасти соли 2021 ба 21 миллиард сомонӣ баробар гардид. давоми 4 соли охир дар вилоят дар маҷмӯъ 424 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ бо 7512 ҷойи нави корӣ таъсис дода шуд. корхонаҳои таъсисдодашуда асосан дар соҳаи истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ, саноати химия, саноати металлургия, саноати маҳсулоти хӯрокворӣ ва истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ ва дигар самту соҳаҳои гуногуни соҳаи саноат таъсис дода шуданд. бо таъсису фаъолияти корхонаҳои коргоҳҳои нави саноатӣ дар 4 соли минбаъда ин ҳисса боз ҳам афзун гардида вилояти Суғд дар расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ дар соли 2030 то ба 22% баробар карда шудани ҳиссаи маҳсулоти саноатӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ саҳми калон мегузорад. 4 моҳи аввали соли равон дар вилояти Суғд оғози марҳилаи бо вусъати таъсису бунёди корхонаҳои коргоҳҳои нави саноатӣ гардид. дар ин давра дар вилоят 50 адад корхонаҳои коргоҳҳои нав ба фаъолият оғоз намуданд. дар истеҳсолоти тозабунёди саноат беш аз 2070 нафар коргарону мутахассисон ба кор ҷалб гардиданд. шумораи бештари корхонаҳои коргоҳҳои саноатӣ дар шаҳрҳои Хуҷанд, Панҷакент, Исфара, Бӯстон ва ноҳияҳои Бобоҷон, Ғафуру Ҷаборасулов таъсис ёфтанд. ҳамаи корхонаҳои коргоҳҳо бо саҳму иқдоми соҳибкорони ватанию бурунмарзӣ, бо ҷалби сармояҳои дохилию хориҷӣ, бо вориду васлу насби технологияҳои муосири ҷаҳонӣ бунёд гардиданд. истеҳсоли маҳсулоти нав дар ғанӣ намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти саноати ватанӣ нақши муҳим доранд. аксари молу маҳсулоте ки дар ин субъектҳои нави соҳаи саноат тавлид карда мешаванд, ивазкунандаи воридот мебошанд.
дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сухтпак марҳилаи сеюми истеҳсолоти халтаҳои полипропиленӣ ва истеҳсоли халтаҳои калонҳаҷми бигбек содироти ин номгӯи маҳсулотро ба хориҷи кишвар ба маротиб афзун менамояд. таъсиси корхонаи Ганҷофар оид ба коркарди металл ва истеҳсоли номгӯи зиёди маснуоти металлии сохтмонӣ таъминоти бозори дохилиро бо ин маҳсулот боэътимод намуд. фаъолияти корхонаи истеҳсоли маснуоти заргарии зари сӯхт имконияти нави муаррифии маҳсулоти заргарии тоҷик аз металлҳои рақамҳои 1 ва 2 тиллою нуқра буда дар муддати кӯтоҳ корхона мағозаи фирмавии худро таъсис дод. соли равон дар шаҳри Бӯстон корхонаи зари сӯхт фаъолияти худро оғоз намуд ва бо фаъолият кор карда истодааст. бинобар ҳамин корхона тасмим гирифт дар дохили худи корхона мағозаи фирмавӣ ташкил карда шуд. мақсад он аст ки мо маҳсулотҳои заргарии худро ба харидор пешкаш намуда муаррифӣ намоем. ҳамзамон дар шаҳри Бӯстон соҳибкорони корхонаҳо, муҳандис, техник ва технологҳо истеҳсоли номгӯи нави маҳсулотро ба роҳ мемонанд. санги сохтмонию ороишӣ аз туфҳои вулқонии ҷамъияти элегант пурра талаботи бозори дохилиро бо ин маводи бинокорӣ таъмин намуда, нахи минералӣ аз сангҳои базалтӣ ҳамчун маҳсулоти гарминигаҳдорӣ дар иншооти соҳаҳои гуногун истифода шуда, маҳсулоти пурра ивазкунандаи воридот мебошад. ба роҳ монда шудани истеҳсоли сангҳои ороишии бинокорӣ аз санги хорои хуҷанд саҳми корхонаи элегант дар таъмини талабот ба ин маҳсулот мебошад. мо тасмим гирифтем ки солҳои рушди саноат истеҳсолотро зиёд намуда боз якчанд намудҳои дигари маҳсулотро ба бозори дохилӣ барорем. элегант ягона корхонае мебошад ки барои нигаҳдории гармӣ масолаи гармӣ нигаҳдоранда истеҳсол мекунад ки барои хонаҳои баландошаи истихони нигаронида шудааст. дар 7 корхонаи истеҳсолии корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон лоиҳаҳои аз навсозӣ таҳрирезӣ ва амалӣ мешаванд. дар корхонаи Хуҷанзил ва муҷаҳҳазгардонии нақлиёти соҳавӣ, истеҳсоли қубурҳои баландфишор ва дигар таҷҳизот шурӯъ карда шуда, дар корхонаи металлургӣ иқтидорҳо бо навсозию мутобиқгардонӣ баҳри истеҳсол, таъмир ва барқароркунии таҷҳизоту қисмҳои эҳтиётии як қатор корхонаҳои истеҳсолии саноатӣ чун корхонаҳои соҳаҳои маъдани кӯҳӣ, соҳаи масолиҳи бинокорӣ, идораҳои беҳдошти замин ва обёрӣ истифода мешаванд. дар шаҳру деҳоти Конибодом бо навсозию муҷаҳҳазгардонии иқтидорҳои мавҷудаи соҳаи саноат ва бунёди иншооти нави инфраструктураи соҳа тавсеа ёфта такмил бахшида мешавад. бо иқдоми соҳибкори ватанӣ таъсиси коргоҳи дӯзандагӣ дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Раҷаб Ҳамробоев аз иҷрои нақшаҳои рушди саноати сабук дар деҳот ва бахусус таъсиси ҷойҳои корӣ барои занону духтарони маҳаллист. дар шаҳри Гулистон бо сохтмони 2 корхонаи нав соҳаи масолиҳи бинокорӣ ва саноати дӯзандагӣ рушд меёбад. дар ҷамъияти саҳомии Қолинҳои Қайроқум баҳри истифодаи масоҳат ва иншооти бекористода нақшаҳои тиҷорати истеҳсолӣ таҳрирезӣ ва яке аз онҳо иҷро мешавад. иншооти солҳо бекористодаи корхона таъмиру навсозӣ карда, дар заминаи он корхонаи нави истеҳсоли қолинҳои тафтингӣ таъсис меёбад. ҳоло дар иншоот корҳои сохтмону таъмирӣ ҷараён дорад. масоҳати иншоот 23 000 метри мурабба буда, барои таъсиси корхонаи нав $5 миллион сармоя ҷалб гардидааст. то имрӯз чунин намуди қолинҳое ки мо истеҳсоли онро ба роҳ монданӣ ҳастем, аз давлатҳои берун хориҷ ворид карда шуда истодаанд. ҳаҷми солонаи истеҳсоли чунин маҳсулот зиёда аз 2 миллионро ташкил медиҳад дар як сол. воридоти ин қолинҳо пурра барҳам дода шуда, маҳсулоти истеҳсол мешуда, ин маҳсулоти воридот ивазкунанда мебошад. дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд чунин тадбирҳо навсозии иншооту иқтидорҳои мавҷуда вусъат бахшида, дар таъсису бунёди корхонаҳои коргоҳҳои нав бо ҷалби сармояю технология татбиқи нақшаҳо ҷараён мегиранд. иҷрои нақшаҳо дар солҳои рушди саноат ҳиссаи вилояти Суғдро дар пешрафти соҳа афзун намуда, истифодаи потенсиалҳо тадбирҳои мушаххас дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегии кишвар мебошанд. ғафзади раҳмон, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, барои барномаи Тоҷикистон. пиллапарварӣ аз соҳаҳои сердаромад ва барои рушди саноати сабук муҳим арзёбӣ гардида, ҷиҳати рушду пешрафти ин соҳа дар вилояти Хатлон таваҷҷӯҳ бештар мегардад. дар заминаи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди минбаъдаи соҳаи пиллапарварӣ дар вилояти Хатлон масоҳати тӯдзор васеъ гардида, бо ин васила дурнамои истеҳсоли пилла зиёд карда мешавад. айни ҳол майдонҳои тӯдзор дар мамлакат ба муддати 10 сол аз пардохти андози ягонаи замин озод ва шахсони ҳуқуқие ки ба коркарди пилла ва
ва истеҳсоли матоъҳои шоҳӣ, атлас ва адрас ва дигар маснуоти бофандагӣ машғуланд, аз имтиёзҳо бархурдор мегарданд. Дурнамои рушди соҳаро дар вилояти Хатлон Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид шарҳ медиҳанд. пилапарварӣ аз соҳаҳои сердаромад ва барои таъмини саноати кишвар бо ашёи хоми қиматбаҳо муфид ба ҳисоб рафта, сол аз сол баланд шудани арзиши он дар бозори дохилу хориҷи кишвар кирмакпарваронро водор менамояд ки ҳаҷми истеҳсоли онро ба маротиб афзоиш диҳанд. дар вилояти Хатлон ҷиҳати парвариши пила шароиту имкониятҳои зиёд фароҳам буда, пилапарварон бо истифода аз заминаи кифояи маҳсулоти хӯроки кирмак ва имтиёзу сабукиҳои дар ин самт пешбинӣ шуда ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли он таваҷҷӯҳи хоса доранд. агар нисбати 5-10 соли пештар қиёс кунем, аз замин то осмон фарқи калон дорад. бинед ки имрӯз мардум худошон омада тухми кирмака гирифтаистанд. ҳозир вақте ки ҳосилхондорӣ ҳастак, дар сари тарозу 15 сомонӣ гирифтаистанд. бисёри кирмакпарваро мегӯянд ки мумкин мо агар ҳамин хел мефаҳмидем бисёртар мегирифтем. мо солҳои пештар ба як хеле азоб тухми кирмакро тақсим мекардем. шукрона имсол мардум худошон гирифтааст. дар оянда бо мумкин аз ин афзал шавад. нархи пила ҳам зиёд мешавад, ҳавасмандӣ ҳам зиёд мешавад ва боварӣ дорам ки мардум аз ин имтиёзҳои додагӣ самаранок истифода мебаранд. дар коргоҳи коркарди аввалияи пила дар ноҳияи кушониён хушкунонии ин маҳсулоти қиматбаҳои саноатӣ тариқи технологияи муосир амалӣ карда шуда, баъди бандубаст он ба корхонаҳои коркарди минбаъда равона карда мешавад. коргоҳи ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи пилаи тоҷик ягона коргоҳи саноати сабук дар вилояти Хатлон дониста шуда, пилаи ҷамъоварӣ гардидаи кирмакпарварони шаҳру навоҳии вилоят дар ин ҷо хушк ва бандубаст гардида ба истеҳсолот равона карда мешавад. дар ин коргоҳ беҳтарин дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳа мавҷуд буда, дар он 16 нафар мутахассисон бо ҷои кору маоши хуб таъмин мебошанд. имрӯз коргоҳе ки мо истифода бурдем аз давлати чин ворид шудагия, ҳар як сминада то 5 тонна пилара коркард мекунад. агар дар вақти солҳои пеш барои коркарди ин вақти тӯлониро ташкил медод, сарф буд, қувваи кори зиёд сарф мешид, баъди истифода бурдани пила дар ин коргоҳ як бора пила хушк мешавад, метавонем ки инро ҳатто ба фурӯш барорем. ба гуфтаи масъулони соҳа, дар радифи зиёд намудани майдони тӯзорҳои барои хӯроки кирмак, ҳамчунин дар солҳои оянда дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят кирмакхонаҳо бунёд карда мешавад, то ин соҳаи муҳим боз ҳам рушду нумӯ ёбад. то ба имрӯз вобаста ба шароиту имконоти мавҷуда дар шаҳру ноҳияҳои Бохтар, Леваканд, Кушониён, Вахш, Хӯросон, Абдураҳмони Ҷомӣ, Ёвон, Ҷалолиддини Балхӣ, Дӯстӣ, Ҷайҳун, Панҷ, Қубодиён, Шаҳри Туз ва Носири Хусрав тӯтзорҳои нав бунёд гардида, дар онҳо аз 1850 то 10,000 бех ниҳолони тӯт чинонида шудааст. ҳамзамон барои боз ҳам равнақ бахшидани ин соҳаи муҳими саноатӣ, имсол бо дастуру супоришҳои пешвои миллат, ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷик тай 80,000 бех ниҳолони тӯти хушсифати намуди саниш ва марҳаматро аз хориҷи кишвар ворид карда, ба хоҷагиҳои деҳқонии вилоят ройгон тақсим намуданд. бинобар иттилои намояндаи ҷамъияти саҳомии кушодаи пилаи тоҷик, соли гузашта сокинони заҳматкаши вилоят бо парвариши 8270 қутии кирмак зиёда аз 210 тонна пила истеҳсол карда буданд. имсол низ масъулони соҳа тасмим доранд ки парвариши кирмакро бештар ба роҳ монда, ҳаҷми истеҳсолро зиёд намоянд. кирмакпарварӣ яке аз соҳаҳои муҳими комплекси агросаноатӣ ба ҳисоб рафта, аз пилаи он ҳамчун ашёи хом дар корхонаҳои бофандагӣ ришта истеҳсол мекунанд. сипас бо истифода аз он ҳунармандон матоъҳои табиӣ ба саломатӣ безарар, аз ҷумла атласу адрас бофта, барои занону духтарон либосҳои шинаму зебо омода месозанд. баъди коркарди пила манамин надофӣ ёки ришта кардан, нархи пила як бора 4-5 баробар зиёд мешавад. арзишиш хеле баланд мешавад. якум ҷои корӣ мешавад, содирот мешавад, надофишам харидор дорад, маҳсулот дар чӣ намемонад, хеле даромад фоидаи зиёд дорад. корхона фоида мекунад, андоз мешавад. ман хаёл мекунам яке аз соҳаҳои сердаромад ҳаст буд мемонад.
ба гуфтаи масъулони соҳа дар баробари пешрафту дастовардҳо дар самти ҳифзи заминаи хӯроки кирмак мушкилиҳо низ вуҷуд доранд. тибқи мушоҳидаҳо дар баробари солҳои охир талаф ёфтани ҳазорон бех дарахтон барои хӯроки кирмак, инчунин масоати зиёди ниҳолони тут дар ҳудуди хуҷагию деҳқонӣ мондаанд ки заминдорон намегузоранд то кирмакпарварон аз ин маҳсулоти хӯрока истифода намоянд. дар ҳудуди вилоят агар зиёда аз 5 миллион дарахти тут бошад, ин дарахтҳои тут қариб муаллақ истодагӣ аст. дар замини хуҷагии деҳқонӣ ҳастак. хуҷагии деҳқонӣ ҳамчун воситаи асосии вайро даромад кардагӣ нестак. вақте ки кирмакпарвар кирмак мегирад, хуҷагии деҳқонӣ мегӯяд ин тути дар хуҷагии деҳқонӣ аст. баъзе муноқишаҳо ё ки нофаҳмиҳо байни кирмакпарвар ва хуҷагии деҳқонӣ мешавад. ман фикри шахсии мо кирмакпарвар намест ки агар хуб мешуд ки як таҳлил карда омӯхта тутзорҳоро тукбоҳоро ба таваҷҷӯҳ ё ки ба таваззуи идораи пила мегзаронда ва кирмакпарвар рост бо идораи пила кор мекарда. боварӣ аст ки дар оянда хеле ҳосилокӣ зиёд мешавад ва сабукӣ дар ин соат мешавад ва мумкин аст ки як ҳосил леву ду ҳосил гирифта тавонем. новобаста ба мушкилиҳои мавҷуда кирмакпарварони вилояти хатлон бар рушду пешрафти ин соҳа таваҷҷӯҳи зиёд дошта, бо ин васила дар афзоиши истеҳсоли ин маҳсулоти муҳими саноатӣ саҳми бештар гузоранд ва ҳамзамон худ аз ин фоидаи бештар ба даст оранд. имсол кирмакпарварони шаҳри левакан бо як ҳавасмандӣ аз аввалинҳо шуда дар вилояти хатлон аз иҷрои дурнамо баромадем. ин пилапарварӣ як соҳаи нозук ҳаст, лекин ҳамин меҳнату машаққати шабонарӯза дар кор ки ҳамин аз иҷрои нақша бароӣ. дар натиҷаи ҳавасмандгардонии бештари кирмакпарварон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ низ сол аз сол соҳаи пилапарварӣ дар ин ноҳия рушду ривоҷ намуда, дар баробари афзоиши ҳаҷми истеҳсоли ин маҳсулоти пурарзиши саноатӣ ҳамзамон кирмакпарварон фоидаи бештар ба даст меоранд. сокинону хоҷагидорони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар самти кирмакпарварӣ таҷрибаи бисёрсола дошта, ҳамасола бо гирифтани ҳосили фаровон дар таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ин ашёи хом саҳми муносиб мегузоранд. тибқи дурнамо ин мавсим дар ноҳия бояд 35 тонна маҳсулот истеҳсол карда шавад. аллакай то имрӯз 30 тоннаи он ҷамъоварӣ карда шуда дар нуқтаи қабул нигоҳ дошта мешавад. агар имсол мо 10,065 қутии тухми кирмак гирифтагӣ бошем, барои як қутии тухми кирмак камшуда 2-3 одам як моҳ машғули кор мешавад. ҳисоб мекунем ки як моҳда 20,000 ҷои корӣ ташкил шид, 10,000 зиёдтар хуҷагида бо маводи сӯзишвории зимистона таъмин шуд. мавриди зикр аст ки ба хотири рушду бештари соҳа аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ барои солҳои 2021-2024 ба тавсиб расидааст ки дар оянда ба баланд бардоштани истеҳсоли пила ва эҳёи корхонаҳои коркарди ин ашёи хом дар кишварамон мусоидат менамояд. аз ин лиҳоз итминон дорем ки дар сурати таваҷҷӯҳи мутахассисон масъулони соҳа ҷиҳати дар амал татбиқ намудани барномаи мазкур дар баробари дучанд зиёд намудани майдони тутзор ва бунёди корхонаҳои коркарди абрешим садҳо нафар сокинон бо ҷои кори сердаромад ва шуғулҳои мавсимӣ таъмин хоҳанд шуд. худойдоди раҷаб, искандари саид барои барномаи таҳлилию иттилоотии тоҷикистон аз вилояти хатлон. табиат манбаи ҳаёт ва асоси инкишофи ҷомеаро ташкил намуда сарчашмаи асосии хонегардонидани талаботи моддию маънавӣ ба ҳисоб меравад. солҳои охир оқибатҳои тағйирёбии глобалии иқлим аз қабили обхезӣ, яшфароӣ, заминҷунбӣ, тунбод ва офатҳои дигари табиӣ афзоиш ёфта нигарониву ташвиши мардуми сайёраро дучанд намудааст. раводҳои ҷаҳонӣ собит менамояд ки ҷомеаи ҷаҳонӣ таваҷҷӯҳи худро ба мушкилоти вобаста ба об равона намуда ҷанбаҳои гуногуни ҳалли масъалаҳои марбутро ба рӯзномаи ҳадафҳои рушди устувор ворид намояд. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ташаббускори 10 солаи нави амал об барои рушди устувор раванди оби душанберо оғоз бахшида соли 2018 конфронси нахустини сатҳи баландро оид ба 10 сола доир намуд ва баргузории конфронси навбатии он аз 6 то 9 июни соли ҷорӣ дар назар дошта шудааст ки дар ҳошияи он муҳимтарин масъалаҳои вобаста ба об мавриди баррасӣ қарор мегиранд. гузориши навбатӣ оид ба дигаргуниҳои табиӣ ва ҳадафҳои рушд. давоми 12 солаи охир тағйирёбии иқлим дар сайёраи замин ба яке аз мушкилоти ҷиддии замони муосир табдил ёфтааст. тавре ки маълум аст, имрӯзҳо сокинони сайёра ба мушкилоти сангине рӯбарӯ шуда
дар ҳалли ин муаммо нигарон мебошанд. дар шиддат гирифтани тағйироти иқлим инсоният нақши калидӣ дорад. коршиносони масоили ҳифзи муҳити зист бар ин назаранд, ки дар натиҷаи зиёдаравӣ дар истифодаи сарватҳои табиӣ боиси тезу тунд шудани масъалаҳои иқлимӣ мегардад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки иқлими замин якмаром набуда дар ҳар давру замон сардӣ ва гармоҳои баланду шадидро аз сар гузаронидааст. шурӯъ аз асри 18 ҳарорат дар сайёраи замин афзуда истодааст. тавре маълум аст, об иқлим бо ҳам робитаи ногузастанӣ доранд, зеро тағйирёбии иқлим таъсири худро ба ҳаёти ҳар яки мо ва иқтисодиёт асосан тавассути захираҳои обӣ мерасонад. албатта гармшавии навбатӣ ба аҳли сайёра душвориҳои зиёдеро ба бор хоҳад овард ва ин раванд аллакай дар минтақаҳои гуногуни олам, махсусан дар осиё ва африқо бештар ба назар мерасад. иқлимшиносон бар он назаранд, ки баланд шудани ҳарорат дар замин боиси дигаргуншавии иқлим, сар задани ҳар гуна офатҳои табиӣ аз қабили селу обхезӣ, тӯфон, хушксолӣ гардида ба бисёре аз соҳаҳои хоҷагии халқ, аз ҷумла ба соҳаи кишоварзӣ ва ҳамин тавр ба амнияти озиқаорӣ таъсири ҷиддӣ мерасонад. равандҳои техногенӣ, афзоиши шумораи аҳолӣ, рушди саноат, рақобатҳои иқтисодӣ, аз худкунии заминҳои нав, истифодабарии бемаҳдуди сарватҳои табиӣ ва зиёд гардидани истифодабарии сӯзишворӣ дар саноат ва нақлиётҳои гуногун боиси аз ҷониби инсоният фароҳам овардани партофтани бар зиёди газҳои гулхонавӣ гаштанд ва раванди гармшавии ҳароратро дар кураи замин тезониданд. муаммои тағйирёбии иқлим ва паёмадҳои он аз масъалаҳое мебошад, ки дар ҷаҳони муосир таъсири равандҳои ҷаҳонишавӣ рӯз аз рӯз афзун гардида, ҷомеаи ҷаҳон аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистонро нигарон кардааст. ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамчун қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз таъсири чунин хатарҳои глобалӣ дар канор монда наметавонад ва дар ин росто бо ташаббусу ибтикороти худ ҷиҳати ҳалли мушкилоти глобалӣ баромад намуда, таваҷҷӯҳи аҳли сайёраро ба ин масъала ҷалб намуда, ба манфиати башарият пешниҳодҳои худро ироа менамояд. проблемаи тағйирёбии иқлим ин проблемаи глобалӣ аст. барномаи умумии ҷаҳонӣ яке аз проблемаҳои асосӣ дохил карда шудааст ва ҳамасола ҷиҳати баррасӣ намудани масъалаи тағйирёбии иқлим аз тарафи котиботи конвенсияи оид ба тағйирёбии иқлим ки қабул гардидааст, ҳар сол ки ин масъалаҳо баррасӣ мегарданд. коршиносон барои роҳи ҳал ва пешгирии раванди тағйирёбӣ бо суръати иқлим ба давлатҳо ва мардумони онҳо тавсия доданд, ки бояд дар якҷоягӣ дар ин самт ҳамкорӣ карда суръати афзоиши гармои заминро ҳарчи зудтар пешгирӣ кунанд ва ҳушдор доданд, ки иқдомоти фаврӣ бояд дар ин самт сурат гирад, то афзоиши гармои замин дар зери 1.5 дараҷа боқӣ бимонад. дар ғайри ин сурат, бо таваҷҷӯҳ ба афзоиши ихроҷи газҳои гулхонаӣ, афзоиши гармои замин дар оғози даҳаи 2030 аз 1.5 дараҷа бештар хоҳад шуд, ки ин рақам ҳатто аз даврони инқилоби саноатӣ зиёдтар аст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ вобаста ба ҳалли масоили обу иқлим яке аз кишварҳои пешоҳанг ва ташаббускори асосӣ шинохта шудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ва Созмони ҷаҳонии метеорологӣ рӯзҳои 26 октябр ва 2 ноябри соли 2021 дар мавзӯи роҳу воситаҳои рафъи мушкилоти техникӣ ва молиявӣ баҳри ноил гардидан ба дастовардҳо дар мубориза бо гармшавии иқлим суханронӣ намуданд. роҳбари давлати мо изҳор намуданд, ки бо чунин шароити мураккаби ҷуғрофӣ яке аз осебпазиртарин кишварҳои дунё дар раванди тағйирёбии иқлим ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва таъйини санаи мушаххаси рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо ва таъсиси фонди махсус силсилаи ташаббусҳои ояндабинонаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат мебошанд дар самти пешгирӣ аз оқибатҳои ногувори тағйирёбӣ бо суръати иқлим мусоидат менамоянд. аз рӯи таҳқиқи мутахассисони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, яке аз фарзияҳои ба дунё омадани кӯдакони маъюб натиҷаи никоҳи хешовандони наздик мебошад. мутаассифона имрӯз кӯдакон бештар бо лакнати забон ва бозмониҳои ҷисмониву рӯҳӣ ба дунё меомоянд, ки табибон сабаби онро ба ду омил вобаста медонанд. якум оқибатҳои никоҳи хештабории наздик ва баъд натиҷаи гирифторӣ ба бемориҳои сироятӣ аз қабили зукому сурхакон.
ҳамчунин дар байни кӯдакони то 5 сола аз 5 1 нафар қадпастӣ, аз 4 1 нафар камхунӣ ва аз 10 1 нафар кӯдак камвазнӣ доранд ки ин намуди нуқсонҳо низ натиҷаи никоҳи хешовандонӣ наздик арзёбӣ мешавад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкоронамон. тағйиру иловаҳо ба кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон ки мувофиқи он никоҳи хешутабори наздик минбаъд дар ҷумҳурии тоҷикистон манъ карда шудааст қабул гардида мавриди амал қарор дорад. тибқи қонун издивоҷи байни ҳамдигарии фарзандони хоҳарону бародарон, фарзандони амаку тағо манъ карда шудааст. барои ба қайд гирифтани акти никоҳи шаҳрвандон шартҳои махсусе пешбинӣ шудааст ки қонунгузор онҳоро барои мо муайян карданд ва чун анъана ҳар сол 15 май рӯзи иди оила ҷашн гирифта мешавад ва мо медонем ки оилаи солим ин ҷомеаи солим аст ва барои бунёди оилаи солим меъёрҳои муайяни ҳуқуқӣ вуҷуд дорад ки дар асоси тибқи он мо бояд онҳоро риоя кунем. мо дар 14 кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳолатҳое ки монеаи акти никоҳ шуда метавонандро ба мо муқаррар карда додааст ки дар фаъолияти кории худ мо бевосита ин меъёрҳоро ба назар мегирем ва яке аз монеаҳое ки боиси ба қайд нагирифтани акти никоҳи мо мешавад ин агар мо дар ҳолате ки нафарон арзуҳои барои ба қайдгирии акти никоҳ пешниҳод кунанд мо дида бароем ки онҳо хештабори наздиканд мо ҳатман аризаи онҳоро рад мекунем. аз ин ро қабл аз хонадор шудан ҷавонон бояд аз муоинаи тиббӣ гузаранд. муоинаи тиббӣ аз ҷониби муассисаҳои табобатӣ ройгон пешниҳод мешавад. дар моддаи 14 кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон ақди никоҳ байни хешовандони наздик, байни бародарону хоҳарони айнӣ ва угай, байни фарзандхондагон ва фарзандхоншудагон манъ карда шудааст. никоҳи хешутабори наздик сабаби дар насл пайдо шудани касалиҳои гуногун мегардад. ҳоло зиёда аз 2000 намуд касалиҳои гуногуни вазнини ирсӣ вуҷуд дошта. аз чунин издивоҷҳо кӯдакони дорои нуқсонҳои модарзодӣ ва кӯдакони аз ҷиҳати равонӣ ва ақлӣ суст инкишоф ёфта ба дунё меоянд ки он барои ҷомеа вазнинии гаронро ба бор меорад. мо якчанд намуди бемориҳои генетикиро гуфта метавонем ки сабаби дар натиҷаи никоҳи хештаборӣ таваллуд мешаванд. яке аз намудҳои он враҷҷони ихтиёз мегӯянд, яке касалиҳои пӯст, яъне ки ба забони тоҷикӣ ба мардум маълумтар аст, пӯсти мор. ҳамхел тифл ба дунё меояд ки дар натиҷаи нури офтоб он кӯдакҳо дар берун ё ки дар нури офтоб зиста наметавонанд. дигар намудаш қад накашидани кӯдак, дигар намудаш муковисцидоз. яке аз дигар намуди он бемориҳое ки генетикӣ аст дар сабаби никоҳи хештаборӣ муковисцидоз, мукополисахаридоз, синдроми Пьера Робинга, яъне ки бемориҳои гурда, яки поликистози гурда, камбудӣ бо беморие аз сабабе ки никоҳи хештаборӣ аст, холи калон ки дар натиҷаи никоҳи хештаборӣ таваллуд мешавад тифл. дигар намудаш бо ягон камбудии узвҳои даруна, дуто будани дар натиҷаи дуто будан сето будани гурда, ё ки нобиноии модарзотӣ, ношунавоии модарзотӣ, набудани якто гурда, ё не ки дили калон. ино ҳама сабабҳое ки дар никоҳи хештаборӣ тифлони бо ягон камбудӣ ҳамин бемориҳои генетикӣ таваллуд мешаванд. таҷрибаи зиндагӣ борҳо собит намудааст ки никоҳи хешутабории наздик на ҳама вақт бо муваффақият анҷом меёбад. агар ҷавонон бо ҳам мувофиқ наоянд боиси сард гаштани муносибатҳои хешутабории авлод ва агар кӯдаки носолим ва маъюб таваллуд гардад боиси мушкилии зиндагӣ ва дилсардии ҳаёти ҷавонон мешавад. никоҳи хешутабори наздик одатан мустаҳкам набуда боиси вайроншавии оила, парокандагӣ ва аз ғамхории яке аз тарафҳо маҳрум шудани тифли ба дунё омада мегардад. агарчанде масъалаи никоҳи хешутабории наздик тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон манъ карда шуда, натиҷаи манфию оқибатҳои нохуши он аз тарафи мутахассисони соҳаи тиб борҳо мавриди омӯзишу баҳс қарор гирифта бошад ҳам бо вуҷуди ин баъзе аз аҳолии мамлакат боз мехоҳанд дар зиндагӣ пайванди хешутаборӣ намоянд. дар асоси моддаи 33 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатӣ аз нади ҳолати шаҳрвандӣ шаҳрвандон метавонанд аризаи муштарак оид ба қайд гирифтани ақди никоҳ ба мақомоти сабти аснади ҳолати шаҳрвандии маҳаллии истиқомат муроҷиат намоянд.
ҳангоме ки шаҳрвандон ба бахш оиди муроҷиат намудани ба қайд гирифтани ақди никоҳи давлатӣ муроҷиат менамоянд, мо ба никоҳшавандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида онҳоро аз ҳуқуқу ӯҳдадориҳояшон ки пас аз бастани ақди никоҳ пайдо мешавад огоҳ месозем. ҳангоми муроҷиат ба қайд гирифтани ақди никоҳи давлатӣ ба никоҳшавандагон фаҳмонида мешавад ки онҳо бояд аз муоинаи тиббии ҳатмӣ гузашта ба мо маълумотномаи тиббӣ ки аз ҷониби табиби соҳавии оилавӣ дода мешавад пешниҳод намоянд. оила барпо кардан масъалаи муҳиму тақдирсози зиндагист. бунёди оилаи солим бошад асоси пешрафти ҷомеаро ташкил медиҳад. аз ин рӯ ҳар нафари издивоҷшаванда бояд донад ки хушбахтии оилаи ӯро фарзандони солиму солеҳ замина мегузорад. ойшаи саттор, меҳрӯзи ҷумъа, барои барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистон. бинандагони гиромӣ, чунин будан муҳтавои гузоришҳои барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистон. дар ҳафтаи нав ба шумо комёбиҳо орзу мандем. бо телевизиони Тоҷикистон бимонед.